Ассалому алейкум духтарако, ҳама каса созин хубин. Духтаро ира биден чихе амбреёи фасон омадай. Навори имрӯзаи мо ҳаст, ана минамуд амбре қариб 10 та ранг омадаги духтаро. Нархошон 160 сомонӣ духтаро. Нархи дона кас оптои мегире дигарам шанисотин. Бояд чи арзон мекунем, нигоҳ кунем боло сиё, алакай байн коричневӣ мешавад, поёни лави доманаш оранҷевӣ. Ира ҳар кас ба дили худаш метавона кита буза. Кадом цветеш боло поён. Нигоҳ кунем болош зарди лимоновӣ ай, байн уже сабз мешавад. Поён кабути осмони аҷоибот фасон. Духтарои хушрӯи ман сурат надорам. Хоҳиш мекунам сурат напурсен. Ай видео скриншот када равон кунен. Кадомаш набошад ба ма шумо отдельный сурат мепартам, барои ки корум бисёртар ай бандам наметавонам духтарако. Расчёти доставка метавонед дар WhatsApp рӯи экран будан нависен духтаро. Доставка ҳам ба шаҳрҳои Россия, ҳам дохили Тоҷикистон дорем духтаракои хушрӯи ман. Ина бинед чихе фасонан. Ҳама амбреёи новинкай. Иша бинед чихе хушрӯ, болош хеле молочнича ҳаю, поёнаш аллакай оранҷевӣ шудагиай. Ишам новинка духтаро. Беҳади бад хушрӯ духтарако диден. Неран шабнен чихе фасонай, тагаш фиолетовӣ, байнаш аллакай коричневӣ шудагиай, болош сабзи хаки шудагиай. Бо ранги асосишу қаданавор намеярост дига. Бо дигар рангша нишонтин. Ҳама рангош необычный. Ина духтарако гразнорозовый. Дӯстдорони гразнорозовый марҳамат. Ина бинем фасони материала. Поёнаш гразнорозовый торикай, болош аллакай молочный. И тарафа поён боло хулоса иш да дасти шумоай духтаро. Ихтиёри шумо ки чӣ намуде ки хоҳед медузен. Рангоша пас боло поён. Ин дим бор намудаги? Фиолетовый хаки. Ба хелдун дим баровардем. Хай. Дигаре? Аҳа. Тамом. Не фиолетовый барои модаро болоакаш бо сабзак ҳам хе фасонаки необычный. И хеле ёра духтарако куртачаву куртапоча медузен, аҷоибот фасон меброяд. Скромный акай духтаро диден. Иш коричневый болош зардай духтаро. Воса ишам ҳам хе фасон. Духтарои хушрӯи ман сурат надорам. Хоҳиш мекунам сурат напурсен. Фақат видео ҳаста. Айрӯи видео скриншот када рӯи кунед. Иша бинен чихе хушрӯ, кабути осмонӣ, фиолетовӣ, болош сиётаракай, сиё ҳай боло дошт духтарако диден чихе фасонай. Аҷоибот. Ин духтаро хай диден чихе фасон материалак омадай. Ина хоҳишмандо марҳамат метавонед заказ кунед.